Имрӯз 16 октябр аст ва дар ин субҳи барвақт ба ҳамаи шумо бинандагони азиз дуруд мефиристам аз дафтари марказии Радиои Озодӣ дар Прага. Соат бо вақти инҷо 7. Рӯзи ҷумъаи саидро барои шумо таҳният мегӯям. Азизон, тансиҳату хонаобод бошед ва бо иҷозати шумо рӯ меорам ба хабарҳо. Дирӯз сарвазири тозаинтихобшудаи Қирғизистон гуфт, ки раҳбари ин кишвар иваз шуд. Баъд аз истеъфои президенти Қирғизистон дар рӯзи гузашта, сарвазири ин кишвар Содир Ҷапаров ба назди тарафдоронаш баромад ва гуфт, ки раҳбарии кишвар ба дасти ӯ гузаштааст. Содир Ҷапаров дар ҳоле ин ҳарфҳоро ба забон меорад, ки расман ҳамчун иҷрокунандаи вазифаи президент эълон нашудааст. Дирӯз сарвазири тозаинтихобшудаи Қирғизистон Содир Ҷапаров ба мардуми гирдомада дар назди қароргоҳи ҳукумати ин кишвар дар маркази шаҳри Бишкек гуфт, ки бо истеъфои президенти Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков раҳбарии давлат бар ӯҳдаи ӯ вогузор шуд. Пеш аз он президент Жээнбеков дар сомонаи президентӣ иброз дошт, ки ба истеъфо меравад. Ҷапаров аз ҳаводоронаш хост гирдиҳамоиро қатъ намуда ба хонаҳояшон баргарданд. Ӯ ҳафтаи гузашта бо оғози эътирозҳо ба натиҷаҳои интихоботи парламентӣ аз зиндон раҳо шуда ба мақоми сарвазирӣ пешбарӣ шуда буд. Номбурда соли 2017 бо ҷурми одамрабоӣ аз озодӣ маҳрум шуд. Акнун аз ҷадвали парвозҳои чартерӣ бароятон мегӯям, ки имрӯз аз Русия ба Тоҷикистон дар назар аст. Ширкати Сомонэйр имрӯз тавассути 3 парвоз аз Москав ба Душанбе шаҳрвандонро мебарад. Як парвози дигар аз Новосибирск, Краснодар ва Уфа ба пойтахти Тоҷикистон амалӣ мешавад. Ҳамчунин рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар маҷмӯъ 9 парвоз аз Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург ва Сургут сурат мегирад. Зимнан дирӯз аз Русия тавассути парвози чартерӣ ба Тоҷикистон 50 омӯзгори рус омад. Онҳо дар мактабҳои тоҷикӣ ба таълими забони русиву фанҳои дақиқ ва расонидани кӯмаки методӣ ба ҳамкасбонашон машғул хоҳанд шуд. Омӯзгорон дар 22 макотиби Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Бохтар ва Хоруғу Спитамен ба кор мепардозанд. Ҷониби Тоҷикистон ӯҳдадор шудааст, ки онҳоро бо ҷойи зисту маоши арзанда таъмин карда хароҷоти билети ҳавопайморо бипардозад. Лозим ба ёдоварист, ки қарори ба Тоҷикистон ирсол кардани омӯзгорони Русия дар музокироти президенти ду кишвар Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин дар Душанбе дар моҳи феврали соли 2017 гирифта шуд ва моҳи августи соли гузашта нахустин гурӯҳи 29 нафараи омӯзгорон ба Душанбе омад. Дӯстони кулли Тоҷикистон Муҳаммад Иқбол Садуриддинов, зодаи шаҳри Бохтарро бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи махсусан калон таҳти пайгарди расмӣ қарор додааст. Дар ин бора дирӯз маркази матбуоти ин ниҳод хабар нашр кард. Садуриддинов, ки сардабири сомонаи Ислоҳ мебошад, дар Аврупо паноҳанда аст. Дӯстони кул мегӯяд, парвандаи ҷиноятӣ дар нисбати ӯ бар асоси шикояти 3 шаҳрванди Тоҷикистон боз шудааст. Онҳо гуфтанд, Садуриддинов 10 соли пеш ба ҳангоми дар Дубай буданаш 430 000 долларро гирифта то ҳол барнагардонидааст. Муҳаммад Иқбол Садуриддинов дар суҳбат бо Радиои Озодӣ ин иттиҳомотро туҳмат хонд. Масъулони вазорати тандурустии Тоҷикистон дар бораи фавти як нафари дигар аз коронавирус хабар доданд. Ба иттилои расмӣ аз 30 апрел то 15 октябр дар Тоҷикистон 80 кас бар асари бемории ҳамагир ҷони худро аз даст доданд. Вазорат гуфт, ки 15 октябр дар шабонарӯзи ахир 38 мавриди собитшудаи бемориро сабт кард. Шумори умумии беморон 10374 нафар гуфта мешавад. Мақомот мегӯянд, зиёда аз 9300 нафар шифо ёфтанд. Мутахассисон бовар доранд, ки омори расмӣ баёнгари миқёси воқеии беморӣ ва талафот дар кишвар нест. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ нашри хабарҳо пиромуни фавти ин ё он шахс аз бемории коронавирус ва илтиҳоби шуш дар муқоиса ба ҳафтаҳои гузашта бештар шудааст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ду зодаи Осиёи Марказӣ дар Москав ҳангоми иҷрои корҳои сохтмонӣ ба ҳалокат расиданд. Московский комсомолец менависад, ки ин муҳоҷирон аз баландии ошёнаи нуҳум ба поён сарозер шуданд. Гуфта мешавад, яке аз онҳо тоҷик ва дигари қирғиз будааст. Ҳодиса замоне рух додааст, ки сохтмончиён беруни бинои баландошёнаро тармим мекарданд. Тибқи фарзияи тафтишот, фоҷиа бинобар риоя нашудани талаботи бехатарӣ ба амал омадааст. Ҳамасола ба Тоҷикистон садҳо тобути муҳоҷирон интиқол дода мешавад, ки теъдоде аз онҳо маҳз бинобар тасодуф дар сохтмон ҷони худро аз даст медиҳанд. Сарфи назар аз он ки Эрон саршор аз нафту газ мебошад, Ҷумҳурии Исломӣ ба афзоиши тавлиди нерӯи поки офтобӣ ҳам таваҷҷӯҳ дорад. Дар ин раванд саҳми хусусии эрониҳо бузург будааст. Гузориши навбатиро бо ҳам тамошо мекунем. Расонаҳои эронӣ гузориш медиҳанд, ки солҳои ахир дар болои манзилҳои зисти сокинони шаҳрҳои ин кишвар батареяҳои офтобӣ ба чашм мехӯранд. Вилояти Кирмон, воқеъ дар қисмати шарқии Эрон, шароити хуберо барои рушди тавлиди энергияи поки офтобӣ фароҳам меорад. Ин фурсати барои вуруди сармоягузорӣ ба дохили кишваре. Аз тарафи мунтафеъ шудани мо ҳам ин ҳаст, ки ин технология мунтақил мише ва баъд ҳам аз ин фурсати худододӣ истифода мекунем. Ин масъули ширкати тавлидкунандаи барқи офтобӣ мегӯяд, сармоягузорони хориҷӣ фурсати хуби мушорикат дар рушди ин соҳаро доранд. Ширкатҳои таъмини нерӯи барқ барои сокинони Теҳрон дар насби таҷҳизоти тавлиди нерӯи барқи офтобӣ ба таври имтиёзнок ёрӣ мерасонанд. و یکی از دلایلی که ما در شهر تهران یا شهرهامون گرما بیشتر داریم در فصل تابستان این است که زمین خاکی رنگ و در واقع مثلا با علف تبدیل شده پشت بام و اینا باعث انعکاس خورشید گرما میشه. شما هر چی در واقع لوازمی بذارید که اینا بتونن انرژی رو جذب بکنن و از انعکاس جلوگیری بکنن، گرما کمتر میشه. استاد دانشگاه تهران میگوید مقصد اساسیش از شرکت در لایحه تولید نیروی برق آفتابی سهمگذاری در حفظ محیط زیست بود، ولی این عمل سود مالی هم داشته است. در محاسباتی که کردم، چه من این پولمو میذاشتم توی بانک، سود بانکی میخواستم بگم چه این یکی میشد، در نتیجه میگفتم حالا برای چی بذارم بانک، اقلا این کار رو بکنیم که هم در واقع بتونیم یه کمکی به اقتصاد خودمون بکنیم، هم این که بالاخره از این سیستم که من در دانشگاه هم خیلی تبلیغ میکنم بین دانشجویان، بتونیم حداقل یه نمونه‌ای داشته باشیم بگیم آقا ما هم این کار کردیم. تحریم امریکا به وضع اقتصادی ایران تأثیر منفی رسانده است. قرب پول ملی جمهوری اسلامی به قدر کافی بی‌قرب شد. به قول کارشناسان، سرمایه‌گذاری در این ساحه امکان دارد به هر یک ریال 10 ریال دیگر زم کند. در واقع به دلیل شرایط خب جاری کشور و نوسان قیمت ارز و ارزهای جاری و تورم که در متناوباً در حال تغییره، سرعت یه خورده کمتر شده، ولی توسعه برای نصب و احداث این نیروگاه‌ها مد نظر هم دولت هست هم وزارت نیرو، که امیدواریم در آینده پس از گذر از این شرایط بهبود بیشتر و سرعت خوبی رو داشته باشه. در بعضی منطقه‌های ایران سال تا 300 روز آفتابی به قید گرفته شده است. این منطقه‌ها در مرکز توجه شرکت‌های تولید نیروی برق آفتابی قرار دارند. Овозхони маъруфи тоҷик Сурайё Қосимова, ки хабари издивоҷаш бо марди аз ӯ хурдсолтар дар моҳи сентябр дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳси зиёд эҷод кард, гуфт хушбахт аст. Ӯ 15 октябр дар суҳбати кӯтоҳи телефонӣ бо хабарнигори Радиои Озодӣ гуфт ҷузъиёти зиндагиашро ошкор намекунад, вале орзу дорад занҳои тоҷик ҳамеша мисли ӯ хушбахт бошанд. Овозхони 62сола афзуд, ҳамсари ӯ тавре баъзе нашрияҳо навиштанд 32сола на, балки 45 сола аст. Бисёриҳо суханҳои нораво ҳам гуфтанд, илова кард ин овозхон. Хабари издивоҷи Сурайё Қосимова дар шабу рӯзе ки дар Тоҷикистон маъракаи интихоботӣ ҷараён дошт ва мардум дар шароити пандемия ба сар мебаранд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳси зиёде ба по кард. Бисёриҳо ӯро барои никоҳ бо марде аз худаш хурд накӯҳиш карданд, вале гурӯҳи дигар аз ӯ барои интихоби озоди ҳамсар ситоиш намуданд. Ва, бинандагони азиз, акнун аз қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. Бонки миллии Тоҷикистон барои имрӯз, 16 октябр, қурби асъори хориҷиро ин гуна таъин кардааст: 1 доллар 10 сомониву 33 дирам аст, 1 евро бар ивази 12 сомониву 10 дирам хариду фурӯхта мешавад ва 1000 рубли русӣ 132 сомониву 20 дирам арзиш дорад. Сипос мегӯям, бинандагони азиз, ки то ин лаҳзаҳо маро тамошо кардед. 3 соат пас бо хабарҳои тоза дар хидмати шумо қарор хоҳам гирифт. Рӯзи хубу бобарорӣ дошта бошед.